ҳунари табақтарошӣ миёни халқи тоҷик аз маъмултарин ҳунарҳои суннатӣ маҳсуб меёбад, ки ба сохтани табақу қошуқ ва дигар ашёи чубӣ алоқаманд аст. ин ҳунар мутобиқи талаботи мардум ба табақи чубин то ба имрӯз фаъол мебошад. дар навоҳии водиҳои Ҳисору Рашт ва вилояти Хатлон мардум хӯрокҳои анъанавӣ қурутоб, шакароб, шӯрбо ва чанде дигарро дар табақи чубин истеъмол менамуданд. дар замонҳои пеш устохонаҳои табақтарошӣ дар поёноби дарёчаҳо ё ҷӯйҳои кӯҳӣ сохта мешуданд, ки аз таги устохона ҷӯйи об мегузашт ва дар он ба мисли осёб чарх гузошта мешуд. об бо сурати баланд аз новадон омада чархро гардон мекард ва чарх тири дастгоҳро тоб медод. тир ба тарзи амудӣ ҷойгир шуда қисми болои он аз фарши чубин гузашта дар миёнаҷои дукон устувор шуда буд. дар болои тир 3 адад мехи рӯболо куфта шуда буд, ки усто ба он ҷо чуби коркардашударо маҳкам мекард. бо тоб хӯрдани чарх ва тири кундачуби нотайёр низ тоб мехӯрд ва усто тавассути олоти корӣ ба табақтарошӣ шурӯъ менамуд. барои тарошидани табақ бештар чуби дарахтони зардолу, чормағз, чанор ва тутро истифода мекунанд. кундаҳои дарахтонро бурида дар об ба муддати тӯлонӣ мепартоянд, ки мағз ба мағзи чуб аз об тар шавад ва дар вақти тарошидан накафад. дарахтро бурида кундаи онро ду кафон, яъне аз байнаш ду тақсим мекунанд. одатан баъди ду кафон кардан кундаи хушкро якчанд муддат ба об мегузоранд, ки тарошиданаш осон шавад. кундаи ҳаҷмаш 40-50 сантиметрро бо тешаи чортарош, тешаи калони дастдароз, ки дарозиаш калон мебошад, метарошанд. ин теша барои шаклан омода намудани табақ истифода карда мешавад. шакли табақ ки омода гардид, сипас бо тешаи хурд дохили онро тарошида бо дастгоҳи харотӣ насб мекунанд. вазифаи дастгоҳ тоб додани табақи нимтайёр мебошад. дар аснои давр задан усто бо качкорд гирди табақро дошта меистад. барои ороиши гирди табақ тарошаи хурдакакеро бо табақи чарханда дошта меистанд, ки аз он соиши зиёд сӯхта хати сиёҳ ҳосил мешавад. табақи қисман омодашударо аз дастгоҳ гирифта бо тешаи ҳафтчин ҷойҳои нотамомаш метарошанд. дар анҷоми кор ба он чарбуи гӯсфанд ё равғани зағир мемоланд, ки табақро аз кафидан эмин медорад. замонҳои пеш кори табақтарошон дар фасли баҳор авҷ мегирифт, зеро оби дарёву ҷӯйҳо баланд мешуд ва чархи дастгоҳро ба хубӣ гардон мекард. барои табақтарошон хеле мувофиқ буд. ҳоло ҳунармандони табақтарош ин нави дастгоҳҳои обиро истифода намекунанд. ҷои онҳоро дастгоҳҳои барқӣ ишғол намуданд, ки корро хеле осон карда дар кадом мавсиме ки хоҳанд кор мекунанд.